До'стон ипекор арзон карда будем 650 буд 550 кардагем доставка ройгон. Ин дута ранг дорад, сабзи болотӣ ва коричневый цветай. Бо гулшам ранг дорад, бордови цветай, сиёҳ мондагӣ. Скидка кардагем, либосш 550 сомон. Дӯстон лайка дастгирӣ кунед то дигарро бинам. Бо касе ки ҳамён мегирад бо як либос трикотаж падарка барои зимистон ку двойка тройка мешавад туника. Кадомаш як либос бигир якта дигар падарка оптима бераҳмаш гуфти гапо скидкара. Сиёҳ дора, бордови свет дора, тиёни бордовия, баъд оранжевый дорад, баъд болотовый дора. Ипеки туркӣ тоза либос 550 сомон. Як 3 метр дигар трикотажро падарка. Касе заказ мекунад ипекора кам мондага ба хотири ҳамин скидка кардагем. Бо дигар галошам ҳастай дар WhatsApp нависед, суратҳои хеле манекенда рӯй мекунем суратоша. Дӯстон фаромӯш накунед лайк дастгирӣ лайка подписа карданат. Пешакӣ раҳмат ҳаматонро ба рори кор. Худованд нигаҳбон бошад.